Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз пешкаши шумо як ҳавлиро мекунем, ки ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Замини калон дорад 7.5 сотиқ замин ва 8 дар хона, 4 ванна туалет, 2таш дар якум ошона, 2таи дигааш дар дуюм ошона. дуруни хонаро шурӯъ мекунем. дӯстони гиромӣ, ин ҳуҷраҳо ремонт доранд. Марҳамат, якум спальня, ин якум ванна туалет мебошад, боз сетаи дига ҳаст. ин ҳуҷра ҳам кухнӣ ва ҳам меҳмонхона мебошад, яъне совмещённяй. ин дуюм ванна туалет мебошад, боз дутаи дигар дар дуюм ошона. хотиррасон мекунем, ки дуюм ошона беремонт мебошад, коробка. дуюм ошона мебошад бародаро, ва чӣ хеле ки пештара қайд кардаем, беремонтаи коробка, ва ин бино дорои 8 дар хона мебошад. иҷада ҷои сеюм ванна туалет мебошад. ҳуҷраи бениҳоят калон мегузарем ба дигар ҳуҷраҳо. иҷа бошад ҷои чорум ванна туалет. ва ин бошад охирон ҳуҷраи ҳамин бино. маълумоти хонаро аз нав такрор мекунем. 7.5 сотиқ замин, 8 дар хона, 4 ванна туалет дорад, дуташ дар якум ошона, дутаи дигааш дар дуюм ошона. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ 2, деҳаи Деҳқонобод 3, территорияи Хитои бозор мебошад бародаро. нархаш $70,000 срочно фурӯхта мешавад, бо савдо мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экране. рақамҳои соҳибаш 98 788 1996, телеграм, имо, вайбер дорад. документҳои хона 100% мебошанд, ягон проблема надорад. канализатсия дорад, об, свет постоянно ҳама вақта ҳаст. ҷош ҷои бениҳоят хубе, мактаб, духтурхона, магазино ҳамаш дар наздикиш мебошанд бародаро. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед, бо савдо мешавад. то боздид, барори кор шумода.